агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 9 ноябри соли 2022 хабар дод ки як мансабдори давлатӣ дар шаҳри кӯлоб ба сохтакории хидматӣ ва тасарруфи маблағҳои давлатӣ айбдор мешавад. Агентӣ гуфт Муроҷон Маҳмадулло, раҳбари амакнун собиқи корхонаи давлатии рекламаи беруна ва ороиши шаҳри Кӯлоб ки ин муассиса масъулияти ҷобаҷогузории таблоҳои таблиғотӣ дар кӯчаҳои ин шаҳрро ба ӯҳда дорад, аз беш аз ним миллион сомони пуле ки аз буҷаи давлат барои ин идора ҷудо шуда буд, 184 000 сомонӣ ё қариб $9,000-ро тасарруф кардааст. Маркази матбуоти агентӣ дар шарҳи ин парванда гуфт, Муроҷон Маҳмадулло дар вазифаи директори муассисаи давлатии рекламаи беруна ва ороиши шаҳри Кӯлоб кор карда, дар давраи фаъолияти корияш даст ба содир намудани ҷинояти аз они худкунӣ ва сохтакории хизматӣ задааст, чунончи ӯ бо истифода аз ваколати мансабиаш бо мақсади ба даст овардани фоида аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ ва махсуси муассисаи мазкур маблағи умумии 513,365 сомониро ҳамчун маблағҳои зерҳисоб гирифта, аз ин маблағ 329,326 сомониашро барои таъмин намудани маводҳои рекламавӣ ва дигар молу ашёҳои лозима хароҷот карда, боқимонда маблағи 184,39 сомониро тасарруф намуда ба манфиати шахсияш сарф кардааст, ки дар натиҷа бо ин кирдорҳои қасдонааш ба давлат зарари калони моддӣ расонидааст. Агентӣ гуфт дар робита ба ҳолати мазкур нисбат ба Муроҷон Маҳмадулло бар асоси моддаҳои 24 қисми 4 банди Б ва 323 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми тасарруфи маблағҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Баъди анҷоми тафтиши пешакӣ бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ барои муайятан баррасӣ намудан ба суд ирсол гардид. Маълум нест ки оё Муроҷон Маҳмадулло дар рафти тафтиши парвандааш дар боздошт қарор дошт ё дар озодӣ, вале акнун бар асоси моддаи 323 барои сохтакорӣ бо истифода аз мансаб ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисоб ё корҳои ислоҳӣ ва меҳнатӣ ба муддати аз 1 то 2 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати то 2 сол. Ҳамин тавр ба ӯ бар асоси қисми 4 моддаи 245 барои тасарруфи маблағи махсусан бузург ҷарима ба андозаи аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 10 то 15 сол таҳдид мекунад. Вале таҷрибаи додгоҳҳои Тоҷикистон нишон медиҳад, ки аксари мансабдорони бо иттиҳоми тасарруфи маблағҳои давлатӣ ва ҳатто пора ба даст афтода дар ниҳоят бо пардохти ягон ҷарима аз ҷавобгарӣ халос мешаванд.